салом алейкум мухлисони беҳтарин дастаи дунё, одамое ки ҳоз надаромадианд, пешакӣ салом мекунам ва одамое ки ба медураянд, тамошо мекунанд, бо як бор дига салом шуморо. бародаро чанд қа прямой эфир накарда будем, бисёриҳо гуфтам прямой эфир ки ина вақтш омад пеш аз бозии лигаи чемпионҳо, аки бозии қадар муҳима нестем барои Барселона, балое ки не хол гирифтан муҳима, не ки барои аз ҷиҳати бозӣ бугӯ Ференцвареш командаи сахте нест ки Барселона бояд да ӯ боевтия. Хай вақтҳои охир ай Барселона лубой чи интизор шудам мумкин е барои ҳамин гуфтестам ку ҳар кош ака куҷода тамошо кунем бозира имшаба дар чи маштиви футбол 1 футбол 2 футбол 3 ҳар 4-6 бояд нишон бута. Агар надошта боша намедонам як ҷо нишон буда. Тоҷикистон да боша ай каналҳои Тоҷикистон, барое ки ман ки дар Россия ма ай каналҳои русӣ тамошо мекунам. Салом бародарон, ҳама каса кадоми дир омадан, як бораи дига салом ҳаматондам. Ана часпид сози браднағзи шукронаи худо соз саломатиҳо хуб. Чанд вақт дар канал видео набуд, худаш бозиҳои мунтахабҳо мегузашт, хабарам набуд ки дар бораи чиз видео кунам. Акнав насиб боша акина бозиҳо сар шудан, лига чемпионҳо сар шудан, баъди насиб боша эл классико мешавад. Так что видеоам бисёр мешавад, иншоаллоҳ бо дастгирии шумо пеш мерем. худат куҷода тамошо мекунӣ? Ман ай футбол 1, ай футбол 2, ай футбол 3, ай маштиви кадомеша нишонати ай онҷо тамошош мекунам. Ба ки дора бозӣ? Ба Ференцвареш даста бозӣ дора, ай Ференцвареш. салом бародар, обод бошӣ. Ба пеш ака дар кадом канал бозӣ мешавад? Уже гуфтум бародар дар кадом канал бозӣ мешавад. салом алейкум. Дар бораи Тринкао гап зан. Дар бораи Тринкао ман видео кардагим бародар, ҳамон видеои маро поён ку полностью дар бораи чизаш гап задагим, ҳаёташ. бародар ҳозир барои чи Барселона дар атака Месси пас наметаванд? барои чи дар Месси пас доданд? ҳамин қа соли дуруст дар Месси пас медоданд, ҳеҷ гап. ҳозир команда разнобразие шудагия бародар. уҷа ҳастаи одамое ки ранги Месси тупа пеш бурда метавонанд. Каутино, Фати, ягон кас ки хай Гризман номашона мегирем ки Гризман вақтҳои охир падвадид кардиста. ман да ӯ боварӣ доштам, бовар ки 4 бозии аввал рид бозира. хай любой футболист пастию баландӣ дорад. ака Месси 2 гол мезанад ва 2 партофти головар мепартояд, мебинем. хай чӣ хеле ки мегӯянд дар Лигаи Чемпион команда эҳсос нест, не ки дар ин бозӣ бояд Барселона ҳатман бира. пеш аз бозии Лигаи Чемпионҳо ғолибият ҳамавақт дар кора. так что Барселона бояд бира. агар дар хеле команда бой бута Барселона дар группаҳои этап, дига оянда чӣ интизор бошем? ака Ансу Фати ай Дембеле зурай дани момент, Ансу Фати ай Дембеле зурай дани моментҳо. салом алейкум ака, чӣ хел саломатӣ сус? ҳазору омаду табек ҳама сус. бародар лайтиви скачат кунен, ҳамаша меёвен варзиш, футбол, маштиви. ина бародаро гуфтестанд ку скачат кунен, агар кадоми телефон дошта боша телефон кунен, ба телефон маштиви скачат кунен, буспорин ягон сум. агар дошта бошен ҳамҷо ҳар моҳ бепул тамошо кунем бозиро. ма да бозии Каутино махлуй ака. бозии Каутино беҳтар шудагия пештара ай солҳои гузашта. бе Каутино ҳозир бозии Барселона ҳам сус шуда, барое ки дар бозии ки Хетафе дидем чӣ хел буданд бе Каутино ана Фати. Роналдо кай бозӣ мекунад? бародари канали Барса тиҷия Роналдо ҳамин қаша медонам ки то бозии Барселонаро бояд бозӣ кунад, агар тести хуб биспорад. имшаб дар Формула 55 тамошо кунед. Формула 55 дар Тоҷикистон дар дигар ҷо нишон метавад, не ки ман дар Россия истифода бурдам, хушу нишон надод, намедонам. гап нест ака. Лайт тиви бепулай бародаро. ака ман 100 боварӣ дорам ки Месси набоша Барса бой метавад. мебинӣ бой ната махар. не ака и гапа ака ҳозираш дар Барселона ай Месси вобастагӣ надорад. Барселона ҳозир дигахи команда. Месси ира бидонем бародаро ки Месси як сол меравад, не ки Барселона оста мутобиқ мешавад, бозиша меёвад. любой футболист умра нест, любой футболист меравад, як сол меравад, карьераша буд мекунад. так что Барселона бояд бе Месси бозиро ёд бигиранд, оста барои ҳамин чи тайёр шудестиянд уже. Роналдо бозӣ мекунад против Барс. ҳоли маълум нест бародаро, ҳамин қаш маълум ки то бозии Барселона бояд як ҳафта пеш Роналдо бупарад Турин, дар онҷа тест биспорад, тест агар манфӣ бирояд бозӣ мекунад, агар мусбат бирояд бозӣ намекунад.
акаша чи бозиёи соза бозиёи соз Лигаи Чемпионов бозии зур ПСЖ Манчестер Юнайтед ҳам бозии зур дар Россия фонбет созаи соз нишон медиҳад. Ман ки аз 1xbet истифода мебарам, ман намедонам фонбет чия. Месси дар январ 15 миллион қатъи Сити меравад. Ҳам хеле хабарҳо ҳаст бародаро ки дар моҳи январ ман шуморо ҳам қашан мегӯям бародаро ки любой футболбоз вақте ки шартномааш тамом мешавад, ним соли шартномааш мемонад, моҳи январ ним солаш мешавад, ним соли дигараш мемонад то моҳи июла. Та вақте ки шартномааш ним сол дар бораи Месси гап задем сих зад. Ай блядь. Вақте ки дар бораи шартнома ки ним соли дигар мемонад, бозингар имконият дорад қатъи дил хо даста, қатъи любой даста пешакӣ шартнома банда. Барои чи ин сол ин тобистон натонист, барои ки мумкин набуд Мессида ин тобистон кардан. Вақте ки ним солаш мемонад, метавонад бикунад. Гап дар яке ки то моҳи январ ман боварӣ дорам ки президент Бартомеу меравад, барои ки агар президент Бартомеу боша, Месси по-любому дастара тарк мекунад, барои ки уже 100% уже дастара тарк кардане. Радон Трезин Марза монанд чӣ мекунӣ? Радони тренери баҳса монанд чӣ мекунӣ? Нафаҳмидам гапта бародар. Кай бозии Ювентус қатъи Барселона, кай бозияшон? Рӯзи 27-ум. Ака ту мухлиси Барсаи? Бале бародар. Ака Вейналдум Барса меравад. То моҳи январаш дад кардам дар короҳози ака дар бораи трансферҳои хабисон нест, барои ки трансферҳо маҳкам шид. Моҳи январ бояд Депая бихаранд, Дембелера қатъи Антуан Гризман ба хиёл мефурӯшанд. Ҳам хеле гапка пайда. Салом бародар, ҳамин бозиҳои Барселона эфир ки бирад тамошо кунем. Салом ба Алишер Зардиев. Бозира эфир карда намешавад бародар, ютуб маҳкам мекунад. Агар мебуд ба дили ҷон эфир мекардем. Ака ба фикри шумо Барселона чанд мекунад? Ба фикри ман мезанад 3-0, 4-0. Роналдо дар Турин. Ака дар состав Роналдо Турин парид уже. Ака ҳамун ставкаи пулат намесӯзад, ничада як бор мефаҳмондӣ. У гап гузашт ку бародар, ози хеле гап нест. Ака ишав Лига Чемпиона чи? Бале бародар, ишав Лига Чемпиона. Ака варатар ки места? Варатар не то места, вали варатар надорем. Бародар дар бораи состави гап занам. Дар состав Тер Штеген бозӣ намекунад, қатъи Самуэл Умтити ва Жорди Алба. Самуэл Умтити қатъи Жорди Алба травма дорад, Тер Штегенам травма дорад. ҳар се мо ки дебютировад мегӯяд, ки аввалин бор бозӣ мекунад дар Лигаи Чемпионҳо. Брейтвейд аввалин бор бозӣ мекунад, Тринкау аввалин бор бозӣ мекунад, дебютчон фаҳмидӣ. Баъд ки Педри бозӣ мекунад, дигарҳо ҳамашон уже бозӣ кардагиянд. Ака худ президент шои Барса бармегардад, нагирифтӣ номзад тамон мешавад. Мебинем вали бародар. Ҳамин тренер озираш ба мнение худ чӣ хела дар Барса философияш мутобиқай? Бале бародар, любой тренера вақт додан дар кора, дар як-ду чи бозӣ фикри тренер фаҳмида намешавад, барое ки ротатсия мекунад командара. Ӯ тренер ози состави асосиша кофтест, оз чӣ хеле ки дар Челси рафтест, дам ва дам состав ариш мекунад, кадом составе ки нормалӣ боша. Оз тренерам хеле кес дар ҳар бозӣ ҳар хел состав истифода бурдаест ки состави асосира биёва, фаҳмидӣ, кадом состав мутобиқ бошад. Барои ҳамин аввалда 4-5 бозидам хеле тренер составҳоро алиш кардан мегирад ки ҳамон игрокҳое ки дар ҳамин философия ҳамин туғри мегирад, ҳамонро биёвам составҳоро истифода барам. Барои ҳамин 3-4 бозии аввал дидан дар кор нест. Ана дар Эл Класико бояд баҳо додан дар кора ки даста чӣ хел бозӣ мекунад, баъд дар ҳамон вақт дидан дар кора ки тренер чӣ хелия чӣ хеле неста. Лекин ман Рональд Куман боварӣ дорам, барое ки тренер дараҷаи олише. мо балечки Месси дафт мекунем Бартомеуро. Гап нест. Ҳамин ака Кавани против ПСЖ бозӣ мекунад, бояд дебют кунад против ПСЖ. ба фикри шумо Барселона ғолиб меояд ё ин ки Ювентус? оз чи барои Барселона Ювентус ҳамин қадар гуфтанем ки ҳарди дастаҳо тренерои нав доранд, ҳарди дастаҳо составҳошона истифода бурдаистан, намедонанд состави кишонанд. бозӣ аҷоиб мегзарад, не ки ман пешгӯӣ карда наметавонам. Барои ман ҳамавақт Барселона ғолиб мебарояд, ман намедонам, ака ҳамин қашан мегӯям. Ака дар бораи состави Барса камтар гап зан. Состави Барса ду намуда пешакӣ роӣ кардагиянд. Состави Барсара даоҷа чӣ бугӯм, ду намуд состав буд ки дар атака Гризмана қатъи Мессиву Дембеле истифода баранд. бо як намуди атакаи дигар буд ки Ансу Фати, Месси, аи пара Дембелера истифода баранд. ба Каутино дар чи
ай поёни нападаиши дамо чӣ меган охи атакуиши позашини ки ҳамлавӣ ҳамин состав беҳтарина ба хиёлам Дембелеро шанс додан дар кура ай чама ай Гризмана Дембелеро агар будоранд дар прави нападаиши бозӣ кунанд иншоалло бозии зур мера барое ки як бор нигоҳ кунед ай пара леви нападаиши сифати скоростной бозӣ кунад ай пара Дембеле бозӣ кунад ба вақти заминаҳо ки дар кор шиданд бо Тринкао медуронанд ай пара Педрия медуронанд бо Гризмана медуронанд барое ки ҳозириаш на хеле дар кора боски бузург даройка брат поин даройка кит надура вақти брат ба пеш нету соз места куака нету нормальный ҳо вобастаи бозинга бе бародара ҳамаи сабшиниётро хонда наметавонум бахшиш барое ки иҷа бисёр одамон сабшини менависанд ози поён бигирем ки ай сабшиниҳои поён ақиб мондум ана шуд Барселона 3-0 бозишуд ака игрокаи зур дора истифода бурд наметавонам ба худо амма таланти амихе не игрока созайна ки Дембеле худашам хеле гап дая ки ана бисёриҳо мегӯянд ман худам боварӣ доштам ки ана кира безеб истифода мебаранд Гризмана безеб тренерҳо истифода мебурданд не ки охир Роналд Куман ура дар любой мавқеъ истифода бурдш дани момент дар любой мавқеъ истифода бурдш дар ҳамлаи чап дар атакуиши позашинӣ ки дар Атлетико он вақт ҳамон ҷо дар хеле бозӣ мекард бозиш намерава моментҳоро натонистеса шумо бозиро нигоҳ кунед ай дастш ягон чиз омадеса медонем барои чи ай худаш боварӣ надора ба бозӣ намедонам Франсия дар ништияк бозӣ мекунад дар Барселона хича гум мекунад ман намедонам проблемаш дар чия рост гуфти Муҳаммад ба ҷои Гризман Дембелеро ҷоятиян ай тарафи чап Фати зур мешавад ҳо ак дани момент намихеле Барселона амирӯз бозӣ дорад соатҳои чанда ман ки дар хабар зиндагӣ мекунам соати 5 саҳари мо сар мешавад 5 саҳари рӯзи 21 дар бораи дес гап зан дар бораи дес ҳам гап занам ки ура дар ҷои худаш истифода набурдеста барое ки ман намедонам барои чи Хуниор Фирпро намедурора барое ки ҷои асосии леви зашин Хуниор Фирпо ана Хуниор Фирпо дани момент ба хеле мумкин ай физически ҳолати физикӣ тайёр набоша ё ки кира бугӯ ай тарафи рост Роберто ай метавонад Робертора дар централни бозӣ бикунад Деюнг вақтҳои охир бозиш хуб нарафтеста хатогӣ бисёр мекунад дар Севилия ҳам хатогӣ карда буд дар Хитафе хатогӣ асосӣ карда ай пишти ҳамон гол шид намедонам ака барои чӣ шумо дар куҷо ака ман дар хабар аст бародаро бозиро кадом канали телевизиони дида метавонем бозиро ай телевизиони Матч ТВ тамошо мекунем Пианич бозӣ мекунам дар бораи Пианич ҳам қатом гуфтам метавонам ки дина хабар баромад штаби тренерон дидестиянд ки дар ҳолати варзишӣ қарор надорад он Пианич чӣ хеле ки Барселона бозингарон ки чӣ хеле ки дар ҳолати хуби варзишӣ қарор доранд Пианич дар охили ҳолат қарор надорад барои ҳамиро надоровардистанд мумкин дар Лигаи Чемпионҳо будроранша мумкин ака тез биро бародар прямой эфир ки гап нест бародар иншоалло ҳамаш мешавад бозии зур мекунад дес ай Месси метарса ака шумо дар Тоҷикистоне ман дар хабар аст бародаро ана дар бораи дес гуфтум бародаро хати ҳимояро ки намедонам дар ҳама одамо шанс додан дар кура Рики Пуча Даудия Карлос Аления дар ҳама ин бозингаро шанс додан дар кура ки боваришона гум накунанд вақте ки Деюнг хатогӣ мекунад бояд Деюнга ба гуфти ман и фикри ман ӯ Деюнг якум бор нест хатогӣ кунад се бозии охира тамошо мекунам пасош нито меравам бисёр вақт хатогӣ бисёр мекунам ман медонам меҳнат мекунам ки чӣ хеле охир бозӣ яхи одам намехапа барои ҳамин одама дам додан дар кура ягон позиция дигар дордан дар кура ака ҳамо Артуро Видала чуба сир кардан чётка бад бозӣ мекард ҷанг данзур буд Артуро Видал барое ки дар философия тренер туғрӣ намегирӣ вақте ки дар философияи тренер туғрӣ намегира бозингар дар кор нест дар философияе ки Антонио Конте туғрӣ мегира барои Антонио Конте файрӯз кард шумо мегӯянд ки ира чиба фурӯх ира чиба фурӯх ҳар як тренер бозингари хича дорад ҳар як тренери философия хича дорад ҳамин хеле кишид ҳамин Гризмана Валверда файродиш накард ҳамин Гризман дар кор ҳамин Валверда Гризман дар кор набуд лекин ки робарати Барселона мехост ки ягон бозингари звёздниро бихара барои ҳамин Гризмана гирифтан харидан агар Валверда ҳамон дар кор набуд Валверда худаш чанд бор гуфтам ин гапа
Барселона соли 2021 январда трансфер мекунад. Имшаб кадом командаҳо боз медоранд? Имшаб Ювентус, Манчестер Юнайтед, ПСЖ, Барселона, Зенит, Локомотив ҳам боз дорад. Бахтиёр ҳама боз дорад. Состави асосӣ пеша 1 соат пеша бозӣ мебурдам бародарон. Барои ҳамин состави асосиро ман гуфтатон наметавонам. Тер Штеген набоша, Барса гол сар мета. Не то вратарист ништяка да бозии охир хича нишон хуб нишон доште нормалия. Ака ҳамаш монда шудагиам вирус таъсир расондагиам. Мотиватсия одам буд. Ҳа Артуро Видал Гарени куш мекард. Ана бозиш ман да Гарени махбуб буд. Артуро Видал бозингари соза не ки охир гап дая ки Барселона составша ёш кадистай. Футболи Барс ба вақти Москва соати чанд мешавад? Ба вақти Москва соати 22:00. Барс ягон трансфер мекарда боша. Оли ба вақти трансфер оли то моҳи январ трансфера чақа нарасем бародаро. Инами хеле гапу ча бародаро. Мара Барс намехарад, ништяк боз мекунам, если чо. Если чо мегум та ма худам агентам онҷа. Ака зинда боша азор амад ака эфир карда вақти бозӣ бародаро, ма да вақти бозӣ эфир карда наметавонам, барое ки ма да соати 5 саҳар сар мешавам. Ма да хабар бискум 7 соат ай Москва пешо. Ма ба ҷоин дил эфир мекардам, неки иншолло ага ба наздикӣ бурам ягон шаҳри дига Краснодар ягон дига иншолло стрим мегузаронам. Пеша ай бозиҳо стрим мегузаронам, баъд чақчақ мекунем вақти бозӣ мебарад. Ака наметонем бозиҳоро да промо эфир монем. Бозиҳоро монда наметонам, барое ки YouTube маҳкам мекунад канала. Удалид мекунад ба чи жал рӯй мекунад. Хучана сар метиям. Маштиви охит не толка маштиви даоҷа футбол 1, футбол 2, футбол 3 да любой канали футболиш нишон метия. Я бозӣ нишон метиям. Бародаро ба ҳами тамом так что держаться кунем. Иншолло пага видео нав мебурад дар бораи бозӣ. Ага видео ки набаромад иншолло промо эфир мекунем, чахчақ мекунем дар бораи бозӣ. Боқӣ дар амони худо. Барселонаро дӯст дорем ва канали моро дастгирӣ кунем. Хайр.